сафарбар кардани 50 афсару сарбози кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва 400 ихтиёрӣ баъд аз он сурат гирифт ки сокинони осебдида аз сел дархости кӯмаки фаврӣ карданд. шарифали мирзозода сокини зарардидаи деҳаи ҳалқаҷар ба Радиои Озодӣ изҳори миннатдорӣ кард. бисёр мо миннатдорем ки нағз ҳамин Радиои Озодӣ омад, ҳамаро дидак, ҳама бохабар шуд, ҳама сардора омаданд. Ҳамин раиси ҷумҳур бо хизмати аввал ҳамаро гап зад, ҳама омадак анча хизмат кардистадем. Нав ҳамаш омадам, ҳамаш 3 рӯз шуда хизмат кардистадем барои мардум. Қурбон Ҳакимзода раиси вилояти Хатлон барои кӯмак ба офатзадаҳо 4 тонна сӯзишворӣ ихтисос додааст. ҳамчунин барои кашонидани сангу шағал 4 мошини борбар, 7 экскаватор ва дигар техника ба ин деҳа ҷалб шудааст. мақомоти расмии ноҳияи Хуросон барои мардум шароитро муҳайё карда 3 вақт хӯроки гарм медиҳанд. тамоми ташкилотҳои ноҳия дар ин деҳа вобаста шудаганд. тамоми муассисаҳои таълимӣ аз ҳисоби ҳолатҳои фавқулода 50 нафар солдатҳо иҷо омадаганд кор карда истодаанд. тамоми ҳамин мардум, тамоми ҳамин ёрдамчиҳо ба хӯроки гарм таъмин карда шудаганд. 3 вақт хӯрокашон ҳаст. барои пешгирӣ аз хуруҷи ҳар гуна бемориҳои сироятӣ, хона ва заминҳои наздиҳавлигии 246 нафар дар деҳаи Ҳалқаҷар ва 73 ҳавлӣ дар деҳаи Пахтаобод, ҳамчунин муассисаи таълимии рақами 24, варзишгоҳ, бунгоҳи тиббӣ, кӯчаву роҳравҳо ва масҷидро дезинфексия ва ё безарар карданд. дар натиҷаи боронҳои пайдарпай ва фаромадани сел дар шоми 21 март манзили сокинон дар деҳаи Ҳалқаҷар зери обу гил монда 1 нафар сокини деҳа Мирзоқулрахмонқулуфи 59 соларо ба ҳалокат расонд. мақомоти расмӣ мегӯянд арзёбии хисорот идома дорад, вале дар умум сел ба беш аз 200 хона осеб расонидааст.